از ملک شبها آمدم. бахшида ба рӯзи модар дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ бо иштироки аҳли раёсат, омӯзгорону кормандон ва меҳмонон чорабинӣ бо шукӯҳ баргузор шуд. Ректори донишгоҳ Аҳлиддин Ибодуллозода зимни сухани ифтитоҳии хеш ҳамаи занон ва модаронро ба муносибати рӯзи модар табрик гуфта, барояшон саломатӣ, хушбахтӣ ва рӯзгори босаодат орзу намуд. Зикр шуд ки басо рамзист ки ин рӯзи муборак ҳар сол дар рӯзҳои нахустини бедоршавии табиат бо накҳату нафосати баҳорӣ ва дар арафаи наврӯзи байналмилалӣ таҷлил мегардад. Зеро зан модар сарчашмаву офарандаи ҳаёт, рамзи покиву зебоӣ, махзани меҳру вафо ва таҷассуми зиндаи муҳаббату самимият мебошад. модар нақш ва қадру манзалати ӯ дар ҳаёти инсоният аз ҷониби шоирону нависандагон ва олимону донишмандони халқу миллатҳои гуногуни олам хеле фаровону самимона васфу тасвир гардидааст. бо дар назардошти он ки занону бонувон ва духтарони тоҷик дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангии кишвар нақши бисёр арзишманду муассир доранд, давлат ва ҳукумати мамлакат масъалаи таъмин намудани ҳуқуқу манфиатҳои онҳоро дар маркази сиёсати худ қарор додааст. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку ободгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. дар ҳамин маросим роҳбарияти донишгоҳ як қатор кормандону омӯзгоронеро ки дорои фаъолияти пурсамар мебошанд бо сипоснома ва мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ намуданд. дар доираи барномаи фарҳангӣ аз ҷониби ҳайати кормандони донишгоҳ омода гардида суханҳои марбут ба мақому манзалат ва ситоиши зан модар садо дода писанди аҳли толор гардид. суруду таронаҳои аҳли ҳунару фарҳанги донишгоҳ ва сарояндагони шинохтаи кишвар ба чорабинӣ шукӯҳи тоза бахшид.